Алейкум шервачо, правда, лайк абзани, не диджан, ай правда ина брачка. Ай правда омадаган. Телефон додам, болоштум додан. Масалан, на 14 пачка телефон Tecno дошт, болоштум дод. А 14 пачка гирифтам бачако, правда. Лайк абзани, видео навона мекунем, шумо намия бачако. Шумо телефон истифода бурдаги берагем, ҷияну телефони беу дорем, беу тона биёрен. Болоштум тен телефони пачка тон бадро. Магазини мо шаҳри Фурғонтепа, кӯчаи Баҳоре. Магазини яка испоне бозори Фарғонда. Точка дорум бадуҷа шогирдом бозори Фарғонда. Махлум дар кӯчаи Баҳорум шаҳри Фурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини яка испоне телефони беу тона биёрен, ина ҷияну истифода бурдаги дашмо. Телефон додем, болоштум телефони пачка 14 хазин ҷия. Ина телефони мақсад пачка 14 шумо додум. Шумо телефони беу тона биёрен, ман қабул мекунам. Болоштум тен телефони пачка мекунем. Бардори TikTok лайкро бизанен, видеои навона мекунем. Бардори шумо намия, бардори TikTok, YouTube да канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, YouTube дам канали хидмай. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро, видеои навона мекунем. Шумо намия телефон тиҷа дар YouTube бизанем бардори TikTok кадомтон мие шаҳри Фурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини яка испоне. Шумо телефона истифода бурдаги шудаги биёрен. Болоштум тен телефони беу дорем ки дар хонатон мақсад шикастаги апараш кор намекунад. Биёрем битем болоштум тен ман қабул мекунам телефони пачка бардоро. Лайкро бизанем, видеои навона мекунем. Шумо намия дар панехта бошед.